ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 25 июли соли 2021 1000 рубл 153 сомониву 40 дирам ва $100 1132 сомониву 25 дирам. Дар имрӯзанавормон 15 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Барои ҳамин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. Дӯстони азиз, агар шумо ягон хонаи фурӯшӣ доштагӣ бошед ба рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пурраи оиди хонатон рой кунед. Агар хона гуфтеста бошед дар комментария нависед чӣ хали хона шуморо дар кора. Бисёри бад гап намезанем, рафтем. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз, пеши мактаб, магазинҳо ва таксиҳо. ҷои беҳтарин дай 6 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳама ҳуҷҷатош ҳаст то соҳибмулкша тайёрай, харидори аниқ боша, занг зана боз камтар арзон мешавад. Нархаш бошад 75 000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай WhatsApp дорад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 6 сотиқ замин, 3 дар хона, веранд, кухни ва баня дорад. қарор аст дар кӯчаи Шамсиддини Шоҳин, Шурободи Собиқда. хона аз район 1 километр дур мебошад, коробка ҳаст, дару тирезаҳояш ҳаст. нархаш бошад 110 000 сомонӣ, боз маслиҳатам дорад. документош 100%, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, фақат имо ва WhatsApp кор мекунад. ҳамин рақамода. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Ромидда, 5 сотиқ замин, документош 100%, сертификат дора. времянкаҳо 3 дар хонае, ҳамом дар дарунаш, ошхона, ҳуҷҷатхона, хулос ҳама чӣ ҳастак. коробкаҳай хонаҳо тақсим кардагӣ нест. нархаш бошад 600 000 сомонӣ. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, якхонага квартира бо масоҳати 37 метри квадратӣ дар сеюм ошёнаи бинои новостройка. худи бино агар хато накунам аз 5 ошёна иборат аст ва ҷойгир аст дар поёни корвон. ҷада поёни корвон ба маъное дорад ки пеши гравзабод гулбутада ҳамун тарафода, яъне ки пеши поста назди роҳ. кухни, ҳамом, ҳоҷатхона, обу барқ доимӣ, ремонт надорад. нархаш 136 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, 3 сотиқ замин, 2 хонаи времянка дорад ки ремонт кардагӣ тайёранд. ҳоҷатхона, баня, кухни, аловхона, челчаи мурғ дорад. 2 дарвоза, 1 таи бари хона, 1 таи поён, термекс кондитсионер ҳаст. обсвет ҳамавақта дар назди балницаи Қараболо, маҳаллаи Коментери. нархаш бошад бо маслиҳатай. рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, якхонага бо масоҳати 35 метри квадратӣ дар дуюм ошёнаи бинои советӣ. хона ремонт дорад. Яванский дом меганша дар кӯчаи Ламоносов ҷойгир аст. нархаш бошад 200 000 сомонӣ. хонаи фурӯшӣ дар 102 микрорайон, духонага бо масоҳати 47 метри квадратӣ дар 4 ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 5 ошёна иборат аст ва новостройка як моҳ пас хона тайёр мешавад. пушти хато накунем ресторани Шаҳриёрдай. нархаш бошад 200 000 сомонӣ ва боз арзон ҳам мешавад дар шаҳри Душанбе.
Хунаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. Як хонага квартира бо масоҳати 36 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои советӣ. Дом лифт дорад, бо ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. Ҷойгир аст дар 8-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, доми 47. Нархаш бошад 155 000 сомонӣ. Марҳамат. Як хонага квартира бо масоҳати 45 метри квадратӣ дар 9-ум ошёнаи бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат аст ва айни ҳол сохтмонаш рафтестай. Нархаш бошад 159 000 сомонӣ. Алишам мешавад, метавонед ба ҳазор вариантотона пешниҳод кунед ва ҷойгир аст дар 13-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд. Ва дар комментария як бародармон хоҳиш кард аз ман ки ман ба мардуми Хуҷанд бугум ки чӣ ба хунаҳошон нисбат ба шаҳри Душанбе қимат меистад. Бародар ҳамхаша гуфтанием ки хунаҳое ки ман аз шаҳри Хуҷанд мепартовам аз районҳои хуб мебошанд. Ҳамун 13-ум микрорайон хато накунам 8-ум и районҳои хубай, бисёриш ба маркази шаҳр наздик аст. Барои ҳамин нархҳошон камтар баланд. Хонаҳое ки ман аз шаҳри Душанбе пешниҳод мекунам 150 000, 200 000 ва ё районҳошон камтар аз маркази шаҳр дуртар мебошад, яъне Гипразем, Корвон, 9 километр ҳамин тарафодай. Агар мо гирем аз территорияе ки ба марказ наздиканд, мисол Қараболо, мисол худи маркази шаҳр Садбарг, уҷода нархҳо бародар аллакай аз 400 000 сомон боло ҳастанд. Барои ҳамиам ба инобат гирем. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи 65-ум микрорайон. Доми 10 этажа мебошад, новостройка, дар 5-ум ошёнаш ҷойгир аст, 70 метри квадратӣ мебошад. Соҳибаш духонага ба сехонага табдил додагиай. Ремонт дорад, нархаш бошад 450 000 сомонӣ ва боз савдо мешавад. Замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, Уртабузда. Ду заминаи бародаро ҳардаш 6 сотихияй. Ба хонаам алиш мешавад, дар шаҳр боша агар дона дона фурӯхта мешавад, документош ҳамаш 100% сари роҳ дай. Замин рӯ ба рӯи кирпичзавод. Нархаш бошад 50 000 сомонӣ мебошад якта заминаш. Агар ҳардаша бигирем 100 000 сомонӣ мешавад. Марҳамат, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экранай, WhatsApp дорад. Хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Меҳробод, деҳаи Устошамс, посёлкаи наваи 8 сотих замин, 4 дархона, 2 подвал, кришаш фигурняй, ванна ремонтай, дарунушдай. Як хонаш қати калидор ремонт полни, дигар хонаҳош катур стяжка кардагиай. Тайёрай лесинса кардагиай, дарахтҳои мевадиҳанда дорад, себ, нок, олу ҳаст. Дарозаи нав часпондагиай об ҳаст, айни ҳол зиндагӣ кардестанд, ба ҳазуро медрои зиндагӣ мекунӣ. Ба сабабе ки соҳибаш қарздор аст, срочно фурӯхта мешавад. Нархаш 160 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. Як хонага квартира бо масоҳати 24 метри квадратӣ дар 3-ум ошёнаи бинои советӣ. Срочно фурӯхта мешавад, иваз намешавад. Открити лестница мебошад дом, ҳами камтар минусае ки барои кӯдакҳо камтар хатарнокай. Ба бари самбусаи дилписанд медароӣ ва аз лаби роҳи калон 150 метр дур мебошад. Дар техпаспорт 24 квадрат плюс балкон, яъне ки балкон дар ин квадратура ҳисоб нест. Нархаш бошад 205 000 сомонӣ, боз арзон ҳам мешавад. ва чӣ хеле ки қайд кардем, хона дар Маяковский ҷойгир аст. Бародарҳое ҳастанд ки намедонанд Маяковский дар куҷоя, мефаҳмонам. Ҳамин айцирк тарафи текстил неву тарафи Правсоюз рафтанда, тарафи Правсоюз мерай, баъди Правсоюз моҳи нав мешавад, баъди моҳи нав тарафи Маяковский. Маяковский босу поёнтар мерай, 33 микрорайон мешавад. ба фикрам фаҳмидаен, ин мобайни Правсоюз ва Маслажир ҷои хубай.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, пештара Регар. Як хонага квартира бо масоҳати 43 метри квадратӣ дар якумошунаи бинои навастройка. Хона ремонти нав дорад, бо тамоми чизу чорааш фурӯхта мешавад ва ба духонага квартира иваз мешавад. Боз суми иловагӣ соҳибаш медиҳад аз болош. Метавонед омада хонара бинед, соҳибаш мега. Нархаш 195 000 сомонӣ. замини фурӯшӣ дар шаҳри Исфара 6 сотиқ замин ҷойгир аст дар 14-ум микрорайони шаҳри Исфара. таги як хона гирифтагӣ фурӯхта мешавад. светаш ҳай, документош 100%, кӯчаи главни наздикии релс, сертификаташ ҳаст, арзон мешавад, срочно фурӯхта мешавад. нархаш 83 000 сомонӣ. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз, ки моро то охира тамошо карден. ягон пешниҳод ё ки савол бошад, ҳатман нависен. ҳаракат мекунем ё ки дар комментария ё ки дар навори оянда ҷавоб диҳем. то боздид, барори кор шумода.